дар қатори дигар ноҳияҳои кишвар сокинони ноҳияи кушониёни вилояти хатлон низ наврӯзи оламафрӯзро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. хурду бузург дар наврӯзгоҳи ноҳия гирд омада хони идона оростаю гӯшаи рақсу бозӣ, гӯшаи дигар ба пухтани таомҳои миллӣ ва дар гӯшаяке ба ташкили мусобиқаҳои варзишӣ машғуланд. дар арафаи ин иди бузург дастпараварони мактаби варзишии ноҳияи кушониён аз намудҳои гуногуни варзиш миёни ҳам рақобат намуда буданд. аз ҷумла дӯстдорони навъи зеҳнии варзиш шоҳмот тӯли чанд рӯз дар давраҳои муқаддамотӣ сабқат намуданд. имрӯз бошад дар марҳилаи ниҳоӣ зурозмоиҳо идома доранд. варзиш бо наврӯз пайвандии хеле зич дорад. бозиҳои миллии варзишӣ аз қабили санчилбозӣ, буҷилбозӣ, чирикдангал, санбардорӣ, банкашӣ ва дигар бозиҳои шавқовар хоси иди мазкур буда, хурду бузург дар ҳар қисмати наврӯзгоҳ якҷо шуда машғули варзишанд. мо ба ғайра чирикдангал бо буҷилбозӣ мекунем, буҷила мегирем, хоб мекунем, мезанем, ба сепаҳӣ мекунем, агар сепаҳӣ биромад мебирем. ғайр аз бозиҳои миллии варзишӣ ҳамчунин дӯстдорони дигар навъи варзишанд аз қабили кикбоксингчиён ҳунари худро ба маърази тамошо гузоштаанд. воқеан ҳам дар симои ҳар як сокини ноҳия сифатҳои инсонпарваронаи накӯкорӣ, бахшишу меҳрубонӣ ва созандагиву бунёдкорӣ ки хоси наврӯз аст дида мешавад ва мардуми меҳнатдӯсти ин гӯшаи диёр наврӯзро ҳамчун воситаи сулҳу субот, покиву садоқат ва зебоиву бедорӣ эътироф карданд.